خب چرا که ای نام ویدیو معلوم است چگونه подписчикои худро ба дӯстони худамон чанд қадар зиёд ки хоҳем нишон бидиҳем. хоб айни ҳол дар канали ман 210,000 подписчик мебошад. хоб ин хеле зиёда. хоб шумо анаки ма саҳифаро рефреш мекунем, яъне обновид мекунем. обновид шид 210,000 буд, 21 подписчик. хоб чӣ гуна шумо анами хел подписчикои худро ба рафиқони дар назди худ будаатон зиёд нишон бидем ки онҳо дар ҳайрат биёфтанд. хоб агар хоҳед то охира видео тамошо кунед, ҳатман мефаҳмед. хоб нигоҳ кунед, дар болои нами 21 подписчик ёки дар болои подписчик меҷиқем мишкара. хоб дар ин ҷо нигоҳ кунед просмотр код. хоб просмотр код агар забони англисӣ бошад ба фикри ман inspect як чизои нависига ва баъзе компютерҳо дора элементи нависига. хоб дар ман просмотр код нависига, просмотр код мечиқем ки ин як қисми корҳои программистӣ мебошад. ягон касе ки бо программистӣ саркор дошта бошад мефаҳмад ин чизи оддия. хоб 21 подписчика ёфтем, яъне дар болош ина ҷиқидем, просмотр код кардем чи ишон дод. хоб дар ин ҷо 21 подписчикро мо мегирем як ноти дигааш добавид мекунем 1000. хоб меҷиқем интера 210,000 подписчик. ҳамин қадр шумо метавонед ягон дӯстони дарбарбудаи худро дар ҳайрат гузоред. хоб ногуфта намонад ки ин танҳо дар барои касоне ки дар назди шумо аст метавонед ин гуна нишон диҳед. барои он ки масалан аз дигар ҷо видеои шуморо ҳангоме ки тамошо мекунад ин гуна зиёд нишон намедиҳад, барое ки ин танҳо дар компютери шумо мебошад ва агар мо фарқ надорад куҷоеро биҷиқем ӯ гум мешавад, барое ки забони барноманависӣ ҳам аст ки яъне ки таҳ да кор меравад. яъне мо вақте ира меҷиқем таҳ обновид мешавад, чизе ки мо дар таҳ нависем обновид мешавад. ира миёрад чӣ мекунад, ҳамон рақаме ки дар ҳақиқат ҳаст ба мо нишон медиҳад, намоиш медиҳад. хоб ҳамин хел шумо метавонед ҳар чизро вебсайтере ки масалан мехоҳед номш алиш кунед ё дигар хел. хоб барои ҳамин масалан шумо метавонед ягон сайтатонро ё ки масалан каналтон сурат гиред, ягон масалан рафиқатон, дӯстонатон равон кунед, яъне дар ҳайрат биқалтананд ки масалан чӣ қадар подписчик шумо дар муддати каме ба даст овардаед. хоб мисол метавонед ки 1 миллион бинависед. хоб 1 миллион подписчик. хоб ин буд видеои мо. агар маъқул шуда бошад подписатсаро фаромӯш намекунед.